бобоҷон ғафуров. чаро имрӯз китобаш дар ҳар хонадон аст, аксаш дар пул ва ӯро қаҳрамони тоҷикистон меноманд. бобоҷон ғафуров муаллифи қариб 400 асару мақолаҳо оид ба таърихи халқи тоҷик ва таърихи умуми ҷаҳонӣ. ӯ шашумин котиби якуми комитети марказии ҳизби коммунистии тоҷикистон буд. дар давраи роҳбарияш академияи илмҳои тоҷикистон таъсис ёфт ва бо даъвати бобоҷон ғафуров аввалин президенти академияи илмҳо устод Садриддин Айнӣ интихоб шуд. дар замони сафир буданаш ӯро махсус ба Арабистони Саудӣ барои гуфтугӯи дипломатӣ мефиристанд. аввалин сиёсатмадор аз Тоҷикистон бобоҷон ғафуров ҳоҷӣ мешавад. дар он ҷо ҳатто чанд оят ҳам қироат мекунад. ҳукумати Арабистон ба ҳайрат мемонанд. аз мусалмон будани дипломати СССР шод шуда ҳама масъаларо бар манфиати СССР ҳал мекунанд. дар ин бозии геополитикӣ иттиҳоди шӯравӣ амрикоро бо кӯмаки бобоҷон ғафуров чанд зина мегузарад. асари безаволи тоҷикони ӯ таърихи қадима доштани тоҷикро исбот мекунанд. замоне Сталин супориш медиҳад ки 120 000 нафар аз тоҷикон кушта шаванд. ҳар сол зиёиён равшанфикронро ба қатл мерасонданд. бечора бобоҷон ғафуров ҷони худро дар хатар гузошта ба назди Сталин меравад. Сталин мепурсад ки аз кай ғафуров супоришҳоро иҷро намекардагӣ шудааст? бобоҷон ғафуров дар ҷавоб мегӯяд: агар ҳар сол ман 120 000 нафарро ба дарға кунам ё ба қатл расонам, дар Тоҷикистони майда оянда бо кӣ кор мекунам? пас аз шунидани ин ҷавоб Сталин чунин танбеҳ медиҳад: рав, агар дар Тоҷикистон шӯрише сар занад, аввал туро мекушам. ин буд яке аз кори бузургаш ки садҳо ҳазор тоҷиконро наҷот дод. таърихро омӯзед то ояндаи худро бисозед. агар шумо чизе медонед дар бораи бобоҷон ғафуров, пас дар комментария бинависед.